ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. имрӯз 26 апрели соли 2021 ман ба шумо имрӯз чихел ман боғамро об доданашро нишон медиҳам. Ин боғи ман мана ин намуди обши намуди боғ. Ин алафашро аҳамият надиҳед. Алафо барои ман дар кор. Ман дарав карда бо дар зери ҳамин ток мепартоям, ки бо пору шавад ва замин бо серҳосил мешавад. Барои мондам ин алаф ба ман ягон халал намерасонад. Анаку ман нишон медиҳам. Ток ман ба воситаи оби қатрагӣ об метиҳам. Мана ин оби қатрагӣ бинед чӣ хел чакида истодааст. Ва ҳамин хел чакад агар дар як соат 8 литр, 5 соат агар чакад 40 литр 4 сатил об мерад, ки бинед ки дар ягон ҷои дигар нарафта танҳо зери замин рафта истодааст, ки ин бисёр фоидаи хуб дорад барои дарахт. Мана ин нашъунамои дарахтҳои ман хомток кардам. Бинед ки дар ҳар як 15-20 сантиметр як дона мондагӣ ҳастанд. Ана бинед, мана як қисмаш ду хуша дорад. Бинед, якта ду хуша, лекин ман ин ду хушаро намемонам. Ҳоли ман боз навори иловагӣ мегирифта нишон медиҳам, ки хушаҳои ду хушаашоро чӣ хел ман гирифта мепартоям. Мана дута хуша, дидед? Мана ваяшам дута хуша. Ана инашам дута хуша дар таги баргаш, мана дута хуша. Ана инашам дута хуша. Ана инашам дута хуша. Ва мо вақтамон хуш нашавад, ки ин бисёр бастааст. Мо агар инро гирифта напартоем, ин зураш намерасад ангур таъмин кунад бо ғизо. Мана боз ман оби қатрагиро давомашро ба шумо нишон медиҳам. Мана ин оби қатрагӣ бинед чӣ хел чакида истодааст. Дар ҳолати набудани об дар замини лаълмӣ мо истифода мебарем аз оби қатрагӣ, ки кам об мераваду мақсаднок ба зери решаи ток меравад. Дидер чӣ хел хуб рафта истодааст. Бинед, ҳар як ток биқинашда оби қатрагӣ. Ана марҳамат. Ин ток баъди ин обро хӯрдан албатта ба мо натиҷаҳои хуб метиҳад. Мана бинед ки ин ток равнақаш нашъунамояш он қадар хуб ҳам нест. Намедонам аз чӣ сабаб бошад, лекин мо ҳозир об додем ва ман боварӣ дорам, ки баъди об додан ангур бисёр обро нағз мебинад, нашъунамояш хуб мешавад. Мана ҳар як токи мо биқинаш оби қатрагӣ дорад. Дидед? Ин ток, мана ин ангур мана хомток кардам. Ман дидед чӣ хел аз якдигараш ҷудо карда мондам. Шумо ҳам ҳатман чӣ чойло бошад, чӣ токи заминӣ бошад, бояд шумо хомток карда монед, ки хомток накунед агар ва аллакай ҳамаш касал шуда меравад. Ман ҳоле ба шумо касал нишон надодам. Худо ба шукр дар боғи ман касал нест. Аз дигар боғ баъд ман ёфта ба шумо нишон медиҳам кадом касалҳо дар Тоҷикистон ҳасту чӣ намудо касал мешавад. Ана бинед чӣ хел об хӯрда истодааст. ин об ягон ҷо намерад, танҳо зери реша рафта истодааст. Ва замини маро биред чӣ хел пору дорад. Ҳона поруа дидед? Мана инҷо ҳама пору ва ҳамин об поруро зада шушта ба реша бурда шарбати поруро, ҳамаи маззаи поруро ба зери ҳамин реша мебараду ин реша албатта истифода бурда ба мо раҳмат мегӯяду, нашъунамои хуб мекунаду ангурҳои хуб метиҳад. Агар ҳамин хел раваду худо хоҳаду худо накушад моро ё ягон офат равон накунад, ман ваъда кардам ба шумо, ки аз ин боғ ман ба шумо як мӯъҷизаҳо нишон метиҳам. Ман афсона нишон метиҳам ба шумо. Ин дарахтҳоро, ин ангурҳоро дида шумо тамошо карда роҳат мебинед. Мана бинед, ман инашро ман хомток накардам. Бинед чӣ қадар ҷафс аст. Ана дидед ангур чӣ қадар ҷафс, навдаҳо чӣ қадар ҷафс. Ин албатта ман ин тарафашро успед накардам. Ва худо хоҳад имрӯз паго ҳамашро мекунему. Ман як маротиба бо нишон диҳам чӣ хел оби қатрагӣ рафтааст. ҳар як зи биқини тогда якта об чакида истодааст. ин технологияи пешрафтаи ҷаҳон. Дар оянда ман боз дигар мекунам. Дар оянда ҳамин ҳозир ман нишон диҳам шуморо ҳамин оба дидед чакида истодааст. Дар оянда ман инҷа ё ин тарафтарак як 20 сантиметр трубаҳои 100
дар чуқури 30-40 сантиметр мегуронам, ҳамин об дар рӯи замине рост дар он труба бихеле реша равад. Ман ин фикру ақидаҳои худам ҳастай, ман инро бояд ҷорӣ кунам. Мана ба диққаттон раҳмат. Як мартибаи дига боғи маро тамошо кунед. Аку наворӣ он қадар соз мешавад намешавад намедонам ва ба корҳои ман баҳо тиҳед. маъқул шудагӣ бошад гуфти он гапо лайк монед, маъқул нашуда бошад дизлайк монед. ха кун ангур парварӣ ин кори осон нест, кори қинд аст, меҳнати шабонарӯзе аст. гуфти гапои мусафедҳо давраи мо ҷони саги сиёҳ мекунед. дар инҷа ки ин ангур хуб шаваду аз ин баҳраи нағз гирем. ба диққаттон ташаккур.